салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Zafira ҳастед бародаро. Соли 2005, сӯзишвори газ бензин, кузов минивэн, объём ДВД, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Чӣ хеле мебинем бародаро, мошин беҳад нав, мотор, коробка ходовӣ 100%, задагӣ пистагӣ надорад, 4 баллони нав дорад, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сол тонировка, гази бензин кор мекунад, гази Евро 4, кондитсионер 100% кор мекунад. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ бародаро. нарша 75 000 сомон мегӯяд. харидори аниқ бошад, камтар савдо ҳам мешавад. бародароне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. эълони навбатида бародаро, якчандта мошин ва дута экскаватор ҳастай, ки як бародар дар Южни Корея қарор дорад. мақсад ки сар кор дорад ба мошинҳо ва техникаҳо. бародаро доставка дорад ба Тоҷикистон, ба Россия через Владивосток ба Тоҷикистонам доставка дорад. ба кадоми шумо бародаро чӣ намуд мошин ба чӣ намуд нархе ки дар кор бошад, марҳамат рақами рӯи экранда ватсап дорад. метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. нархҳошо бародаро арзону дастрас ҳастанд, нархҳошо бомаслиҳат ҳастанд. аз номи канали мо бо гап занед бародаро, арзони хубуш мекунад. марҳамат рақами рӯи экранда +82 10 299 566 65 муроҷиат кунед. эълони навбатӣ бародаро, хонаи фурӯшӣ ҳастай, 5 сотиқ замин дорад, 8 дар хона, об свет доимӣ, ҳуҷҷат дорад. хонао бародаро 100% тайёр мераи зиндагӣ мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Зарнисор. пештара номаш бародаро Тепавой буда, Тепавой, аз район 1 километр дуртар. худосад ҳамаш 100% бародаро мераи зиндагӣ мекунӣ. нарша 720 000 сомон мегӯяд. харидори аниқ бошад, бия ай пеш бина мегӯяд, бо маслиҳат мекунем, арзонтари хубуш мекунад. касоне харидор ҳастед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. бародаро бисёртар матис пурсидагӣ будед. ёфтем солиш 2000, сӯзишвориш бензин, кузов хечибек, объём 08, коробкаш автомат, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро краскаш нав, мотор, коробка ходовиш 100%, кондитсионер дорад, кор мекунад. ягон бор мега авария кардаги нестай. мошин нахаду, ҳамаш 100%. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 33 та мега бародаро. мошин хари аниқ бошад, бо арзонтари хубуш мекунад. касоне харидор бошад, рақами рӯи экранда занг занед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. дигар эълони мо бародаро, передоки трактор МТЗ. передок 100%, ягон камбудӣ надорад бародаро. срочно сум дар кори фурӯхта мешавад ва дута дискаи нави пачка. покришкаҳои нав ҳозир бародаро расмда мебинед. дута покришкаи бо навам ҳастай. ҳамаш комплект бародаро фурӯхта мешаванд. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, наршу 17 000 сомон.
ягон хайдори конкрет намушо мега бо арзон мекунем. Ина пахкиш фурӯшам наванд. Марҳамат бародарони хайдор, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. эълони навбатӣ бародаро гурӯзаҳои танген астак, ки комментарда пурсидаги буданд. Як ёфтем састани хуб шуда, краскаш тоза, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Мошин бародаро нахалвой ҳама 100% кор мекунад. Рамаш мега соза, пурсидагӣ надора, варид кардаги масъалаки нестай. Кузоваш бародаро тоза ҳай. Қарор дорад дар ноҳияи восеъ, нарша 26500 мега. Ягон мошинхари соз боша бародаро мега савдо мекунем. Илтимос беҳтар мега занг назанед. Касони хайдор бошед, метавонед ки биёед мега мошина айпеш бинед, савдо мекунем назди мошинда. Марҳамат бародарони мошинхар, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шумо роҳои мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони канал меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.